дар маросими кушодашавии мусобиқаи шаҳрӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷомии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарони сохторҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ширкат ва суханронӣ намуданд. мақсади асосӣ аз баргузор намудани мусобиқаи варзиши оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷомии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе байни омӯзгорон, кормандони соҳаи маориф ва падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалб намудан ба машғули мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарғибу ташвиқи шоҳмот байни наврасону ҷавонон ва калонсолон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни тамоми қишрҳои аҳолӣ ва дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ аз рӯи намуди шоҳмот арзёбӣ гардид. дар мусобиқаи мазкур тамоми қишрҳои ҷомеа фаъолона иштирок намуда истоданд ва дар мусобиқа тӯли як рӯз идома меёбад. дар мусобиқа байни занҳо алоҳида, байни мардҳо алоҳида гузаронида мешавад. мақсади асосии баргузории мусобиқа ин боз ҳам мустаҳкам намудани робитаҳои хуби падару модар бо муассисаҳои таълимӣ ва инчунин аз воқиф шудан аз раванди илмомӯзию дарсомӯзии фарзандонашон дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. иқдоми мазкур аввалу охир нест ва мо дар оянда нақша дорем ки ҳамин гуна чорабиниҳои гуногуне ки варзиширо байни омӯзгорон ва падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо мақсади боз ҳам зиштар намудани робитаҳои доимии муассисаи таълимӣ ва волидайнро яъне ҷоноб намоем. мусобиқаи шаҳрӣ оид ба шоҳмот байни омӯзгорон, кормандони соҳаи маориф ва падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар ин ҷо аз ҳама муассисаҳои таҳсилоти миёнаи шаҳри Душанбе иштирок доранд ва як шукӯҳ шаҳомати идона ва як шуда истодааст дар ин ҷо ва ҳама бо як сатҳи баланд ин чорабиниро пазироӣ доранд. давре ки масъулин иттилоъ доданд, мусобиқаи шаҳрӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷомии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе аз рӯи қоидаҳои шоҳмоти ФИДЕ гузаронида мешавад. иштирок дар мусобиқа озод буда, кормандони касбу кори гуногун ки фарзандони онҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе таҳсил менамоянд, ширкат варзида метавонанд. иштирокдорони мусобиқа ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро байни мардон ва занон ишғол менамоянд, бо ҷом, диплом ва медал аз тарафи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе сарфароз гардонида мешаванд.